ҳомидҷон муҳаммадзода, додрасе ки садҳо нафар бо ҳукмаш зиндонӣ шуда буданд, акнун худаш зиндонӣ шуд. авбошӣ ва кортхӯрии писари як чеҳраи калидӣ дар ҳукумати Тоҷикистон. голзани беҳтарини Эрон ба ҳукми қатл маҳкум шуд. бахтиёр раҳимов аз амрико ба Тоҷикистон 2 медал овард. ҳомидҷон муҳаммадзода, раиси собиқи додгоҳи шаҳри Хуҷанд, нафаре ки солҳо ба садҳо нафар ҳукми зиндон содир карда буд, акнун худаш бо ҳукми додгоҳи олии Тоҷикистон 2 сол пушти панҷараи зиндон меравад. ҳукми додгоҳ рӯзи 11 ноябр содир шудааст, аммо Радиои Озодӣ бо нашри ин хабар навишт, ки нусхаи ҳукм танҳо имрӯз 16 ноябр дастрас шудааст. то 2 сол зиндонӣ шудани ҳомидзода дар ҳолест, ки ӯ бо моддаи 319 қисми 3 гумонбар дониста шуда, ин банди кодекси ҷиноятӣ аз 5 то 10 соли ҳабсро пешбинӣ мекунад. сабаби ба муҳлати камтар аз тақозои қонун зиндонӣ шудани додраси собиқ маълум нест. раиси додгоҳи олии Тоҷикистон Шермуҳаммад Шоҳиён дар нишасти матбуотӣ гуфта буд, ки ҳомидҷон муҳаммадзода ва зердасташ Рустам Маҳмадсаидзода бо гирифтани $2500 пора гумонбар мешаванд ва ин маблағ байни онҳо тақсим шудааст. аммо баъдан Низомзода Насриддин, сардори раёсати тафтишотии Оҷонсии зидди фасод, дар нишасти матбуотии 18 июл гуфта буд, ки ҳомидҷон муҳаммадзода, раиси собиқи додгоҳи шаҳри Хуҷанд ва Рустам Маҳмадсаидзода, додраси собиқи ин додгоҳ тавассути миёнарав ба гирифтани $4000 пора айбдор мешаванд. дар ин ниҳод гуфтанд, ин ду додраси собиқ тавассути миёнарав Шоҳидҷон Ҳоҷибоев, як вакили дифоъ барои ҳал намудани парвандаи ҷиноятие ки дар баррасии додраси собиқ Рустам Маҳмадсаидзода қарор дошт, аз ҷониби кормандони оҷонсӣ дастгир шуданд. масъули толори ВИП-и фурудгоҳи Душанбе ва писари Шариф Самӣ, раиси ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт Зафарҷон Самӣ, дар як занозанӣ захмӣ шудааст. Зафарҷон Самӣ ба сараш 3 зарби корд хӯрдааст. дар вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон захмӣ шудани писари мансабдори баландпояи кишварро тасдиқ карда, ба расонаҳо гуфтанд, ки ҳодисаро таҳқиқ мекунанд. ҳодиса шаби 11 ноябр рӯй додааст, вале тафсилоташро расонаҳо ҳамин рӯз нашр карданд. гуфта мешавад, Зафарҷон Самии 24 сола дар тарабхонае дар маҳаллаи 112 ноҳияи Синои Душанбе бо гурӯҳе аз ҷавонон муноқиша карда маҷрӯҳ шудааст ва пас аз муолиҷа вазъаш беҳтар шудааст. сабаби муноқиша маълум нест ва ҳанӯз шарҳ дода нашудааст, ки бо айби кӣ сар задааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳодисаро авбошӣ таъбир карда гузориш додааст, ки нисбат ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. мақомот ба сабаби халал нарасондан ба тафтишот номи гумонбаронро зикр накардаанд, аммо расонаҳои хабарӣ навиштанд, ки тарафи дигари ҷанҷол низ шахси наздик ба мансабдорон ҳаст. Шариф Самӣ, падари авбош Зафарҷон Самӣ, як чеҳраи калидӣ дар ҳукумати Тоҷикистон аст ва дар гузашта дар мансабҳои муҳиме ба мисли раиси ширкати барқи тоҷик ва раиси шаҳри Қурғонтепа Бохтари ҳозира кор кардааст. варзишгари тоҷик Бахтиёр Раҳимов дар паверлифтинг қаҳрамони ҷаҳон шуд. рӯзҳои 2 то 5 ноябр дар шаҳри Орландои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чемпионати ҷаҳонии Ассотсиатсияи ҷаҳонии паверлифтинг YPC баргузор шуд. тавре аз Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон хабар доданд, дар ин мусобиқа Тоҷикистонро ноиби президенти Федератсияи паверлифтинг, бодибилдинг ва фитнеси ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Раҳимов намояндагӣ кард. намояндаи Тоҷикистон дар риштаи паверлифтинг медали тилло ба даст оварда, дар рафъи вазнбардорӣ соҳиби нуқра гардид. манбаъ мегӯяд, Бахтиёр ягона варзишгаре буд, ки Тоҷикистонро дар ин мусобиқа намояндагӣ мекард. мақомоти ҷумҳурии Исломии Эрон муҳоҷими собиқи тими миллии футболи ин кишвар Али Доиро ба қатл маҳкум карданд. ин футболбози собиқ дар эътирозоти марбут ба марги Маҳсо Аминӣ, духтари 22 солае, ки аввалҳои моҳи сентябр тавассути пулиси ахлоқ боздошт шуда буду 3 рӯз пас аз олам даргузашт, ширкат кардааст. дар охирҳои сентябр Али аз ҳукумати Эрон хост, ки ба ҷои истифода аз саркӯб, хушунату боздошт мушкилоти мардуми Эронро ҳал кунад. гуфта мешавад, пас аз интишори назар дар Инстаграм шиносномаи вай гирифта шудааст. Али 14 ноябр дар навиштае дар Инстаграм даъвати ФИФА ба Қатарро барои ширкат дар ҷоми ҷаҳон рад кардааст. доим менависад, ки дар лаҳзаи сахт тасмим гирифт дар ватан бимонад.
доӣ беҳтарини голзани таърихи тими миллии Эрон буд, то ин ки рекордаш тавассути Кристиану Роналду шикаста шуд. ин бозигари эронӣ дар 149 бозӣ аз ҷониби тими миллии Эрон 109 гол задааст. ӯ дар Аврупо дар клубҳои Бавария, Герта ва Армения бозӣ кардааст.